мафкураи пасттаринат дорӣ, бародари азиз. Аз пашти ами шумори одами паст ма иҷа ҳамара дар назар надорам. Дар ҳақиқат ҳаромхӯрӣ ё ин ки не бадбахти аблаҳ дар иҷа танҳо ман нестам. Ширкати дорвории Софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Аз номи юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорвон Сафаров канали Юристи Ҷей. Инак мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи парвозҳои EUTER, яъне ки мо дар ҳамин бора видео кардем. як 5 рӯз ё ки 6 рӯз пеш гуфтем ки як ширкати ҳавопаймоии Россия иҷозат гирифт ки ба Тоҷикистон парвозҳои хича оғоз кунад ва бар замии ҳар як сухане ки ҳукумати Россия бироварда буд мо хондем ва таҳлил кардем ба шумо ва числоҳоша низ қайд кардем ки дар кадом числоҳо парвоз ба анҷом мераса ва боз гуфтем дар уҷа ки киҳо бо ин ширкат яъне ки рафта метавонану кадом одамҳо рафта наметавонанд ва мутаассифона мо дар ӯ видео нархи чиптаи ҳамин ширкати EUTER дастрас кардагӣ набудем ки ба тамошобинон хотиррасон кунем, вале имрӯз хушбахтона оиди харидорӣ кардани чиптаҳо аз ширкати EUTER маълумот дарёфт кардем ва ҳозир дар бораи ҳамин мегем ки бо ширкати махсус ана ҳамин EUTER чанд сомонда яъне ки чанд рубля парвозҳо ба анҷом мерасонанд. Нархи билет барои мусофирон аз ширкати EUTER аз 42 000 рубл то 45 000 рубля дар бар гирифтагианд, яъне ки байни 450-500 доллара дар байн мегира. Агар ба нархи тоҷикӣ бигирем, агар 500 доллараш 5500 сомон мешава ва 450 доллараш баробар аст ба 5000 сомон, яъне ки нархи чипта аз 45 000 рубл зиёд нест танҳо бо ана ҳамин ширкати EUTER, яъне ки дар иҷа мо сомонъера қуш накардастем, барое ки ҳоли боз баъзе нафарҳои бефаҳм дар ҳамиҷа фикр ақидаи худшона баён мекунанд ки мо билетҳомона 100 000 рубл 150 000 рубл харидорӣ кардем. Ба ҳамин хотир мо танҳо дар бораи ширкати EUTER гап задастем. бародарони азиз, нархи як чипта барои мусофирон баробар аст ба 500 доллар, яъне ки рӯзи 14 ана имрӯз 12 рӯзи 14 як парвози дигар ба ҳамин ширкат ба ҷумҳурии Тоҷикистон меояд. аллакай ба рӯзи 14 чипта мондагӣ нест, чиптаҳоро харидорӣ кардагианд ва парвозҳои навбатиш рӯзи 21 ва 28 ноябра дар бар мегира. шумо чӣ хел бояд чиптаро харидорӣ кунед? ана ҳамон авиакассаҳое ки тааллуқ доранд ба EUTER дар Федератсияи Россия ё шахсоне ки аз авиакасса дуртар зиндагӣ мекунанд метавонед бо тавассути вебсайти EUTER чиптаи худтона харидорӣ бикунед. яъне шумо ба сайти EUTER дохил мешен, дар уҷа ҳамаш нависондагӣ ҳастаи камтарак одами ба фаҳм бошен хитон агар мефаҳмем ки куҷо медуроен чӣ хел харидорӣ мекунен, чунки мо дар як навори худмон ана ҳамон вебсайта навор гирифтему дар видео мондем тарзи харидорӣ кардани билета, лекин бар замми нишондодагии мо чандин нафарҳои дигар натонистанд ҳамира хушрӯ дарк кунанд, бифаҳманд. ба ҳамин хотир бародаро ба шумо тавсия метавонам ки агар ки чиптаҳо буд нашаванд ба мисли рӯзи 14 метавонем ки аз авиакассаҳои EUTER худаш чиптаҳотона харидорӣ кунен бо нархи 500 доллар ва ин нарха бародарони азиз авиакомпанияи ҳамин Федератсияи Россия худаш мондагии ҷумҳурии Тоҷикистон ба нархномаи и ягон тааллуқе надорад. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. и духтури дандон бародари тоҷикай айноми юристи ҷей муроҷиат кун, скидкат мекунад. инак бародарони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо ва аз ҳар яки шумо хоҳиш мекунам ки ҳар наворе ки пешкаш мегардонем то охирша тамошо кунед, чунки бисёр наворҳода мо ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем, вале ба фикрам аз сабаби то охири видеоро тамошо накардантон боз дар барномаи оянда саволтона пешкаш мегардонем.
Тру нависай. Салом ака юристиҷей. Ай Краснодар рейс ҳастай ба Душанбе. Бародарони азиз, дар ин бора ман дина дар видеом гуфтам ки агар ҳар касе ки бихоҳа мо ҳаррӯза рейсҳоро видео кунем, партоем, фикри ақидаи хитона дар комментария бинависен. Мутаассифона дар иҷа ухели комментарие ки мисол розигӣ додагиян камтар астай. Ба ҳамин хотир мо ирӯз дар бораи санаи рейсҳо видео накардему, дар бораи чиптаҳо видео кардесем. Агар ҳар касе ки хоҳишманд боша ва бидона ки ҳар рӯз аз куҷо ба куҷо рейс ҳастай, фикротона дар комментария бинависен. Агар ки мардум бисёртар ҳамин чиза талаб кунанд, мо ҳаррӯза видео мекунем, мегем ки аз куҷо ба куҷо рейсҳо муқаррар шудагиянд дар ҳамин рӯзҳо. Мегзарем ба саволи дигарӣ. Қори Абдусаломов навистай. Мардаки хуб, ман гражданини Тоҷикистон хонам дар Казан дорум, дар номи худам оформид кардагия. Ман дар Абхазия ҳастам. Чӣ хеле границара бигзарам хонам брам. Абача куба ҷумон хита. Бародари азиз, дар Абхазия қарор дошта бошӣ, байни Тоҷикистон ва Абхазия границаҳо маҳкаман, парвозҳо маҳкаман. Вале ба Федератсияи Россия Абхазия кушодаа. Агар имконият боша, аз Абхазия то ба ҷумҳурии тоиз ба Федератсияи Россия дохил мешай, ворид мешай, баъдан аз Федератсияи Россия метавонӣ ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон бо тавассути посольства интиқол дода шавӣ. Ҷалилов нависай. Салом акаи Сорбон. Савол ҷавоб гардонед. Ман 2 сол мешавад ки ба ҳамроҳии 3 кӯдакам ба Тоҷикистон омадам. Модару шавҳарам дар шаҳри Москва ҳастанд. Ман гражданство надорам. Метавонам ба ҳамин чартерни рейсҳо равам. Агар модартон ё ки шавҳартон шаҳрвандии Россияро дошта боша, албатта ки метавонен. Нисо Зокирова нависай. Ассалому алайкум акаи Сорбон. То декабра мегуфтем ки ай кадом шаҳрҳои Россия ба Тоҷикистон парвоз ҳаст, дар кадом число. Раҳмат. Мутаассифона то декабра охирша мо гуфта наметонем, вале то охири ҳамин моҳи ноябра мо гуфта метонем. Ба ҳамин хотир ман гуфтам ки ҳар касе ки агар ҳамин чиза бихоҳа, дар комментария бинависен. Мо бинем ки агар талабот зиёд боша, ҳаррӯза видео мекунем, мегем ки аз куҷо ба куҷо чанд рейс муқаррар шудагие. Давлатов нависай. Ассалому алайкум. Ман мехостум ба моҳи декабра мегуфтен аз Хуҷанд ба кадом шаҳри Россия мешавад ё аз Душанбе. Ман вид на жительство бессрочни прописка постоянӣ дорам. Раҳмат барои ҷавоб. Мутаассифона дар моҳи декабр ҳоло ягон маълумот нестай ва морам аз пеши худмон ҳеҷ чиз гуфта наметонем. Эндай навистай. Салом акаи Сормон. Рейсҳои Душанбе гуфтостен. Одамоя карантинда намезананд бад. Дар ҳолате ки шумо аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон меояен ба рейсҳои чартерӣ, шумо пеш аз парвоз бояд аз духтур аз муоинаи тиббӣ гузаштагӣ бошед ва ба хитон маълумотномаи тиббӣ дошта бошед ки шумо дар ҳақиқат ба ҳамин беморӣ гирифтор нестед ва маълумотномаи тиббӣ бояд на зиёда аз 96 соат боша. Агар ки шумо аз 96 соат пештар дастрас кардагӣ бошед маълумотномара, аллакай вай дар вақти парвоз ба кор омада наметона. Дар ҳолате ки ба парвозтона 1 рӯз ё ки 2 рӯз мондагии шумо муоинаи тиббӣ мекунед, справка мегирен, дар ин ҳолат ба ҳамун справкатон шумо парвоз мекунед, меоен ва дар аэропорти Душанберам ҳамун справкаро нишон метиҳену карантинтон намекунанд. Том Иҷрери нависай. Ҳаромхӯр, кани парвозҳое ки гуфти рӯзҳои 14, 21, 28 рейс ай Тоҷикистон Москва мешавад. Руд сиёҳ. Ту фардо рӯзи қиёмат чӣ ҷавоб медиҳӣ ба ҳаромхӯрӣ дар назди Аллоҳ? Бародари азиз, мақсад ҳамин суханҳое ки ту гуфтӣ мара метавонам нисбати ту бугум, лекин агар ки ман бугум ҳамин чиза доказат карда наметавонам ки ту дар ҳақиқат ҳаромхӯрӣ ё ин ки не. Лекин як чиза гуфта метавонам ки мафкураи пасттарина ту дорӣ, бародари азиз, ва оиди ҳаромхӯрӣ ва дигар чизҳо ту мақсад ҳаққу ҳуқуқ ай ҷиҳати ислом ҳам надорӣ ки мара суханҳоро бугӯй, барое ки ту мара намедонӣ чӣ хеле одамо мисол нисбати ман ягон маълумот надорӣ ва дар бораи ие ки ту гуфтаистай ман рӯзҳои 14, 21, 28 рейс гуфтам. Бадбахти аблаҳ дар иҷа танҳо ман нестам.
ҳама шабакаҳои иҷтимоии интернетӣ ин чиза паҳн кардагиянд, то ҳатто сайтҳои ҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки сайтҳое ки иҷозат дорану вайҳо мисол аз мо дида хубтар бо дастрас мекунанд чизора. Мисол меорем, агар Азия Плюс ёки Спутник TJ инами дигар сайтҳо ё метавонанд ки боз аз мо дидар хубтар маълумотҳоро ҷамъ кунанд ва ҳамаи ҳамувон низ ҳамин чиза мондагӣ ҳастанд ва дар сайти Россия РИА новости ҳамин чиза ҳастай, дар сайти ТАСС-ру ҳамин чиз ҳастай. Бадбахти рӯзнома деда иҷа хеле комментария менависи монтажёр Афзал ҳозир ман ҳамҷа як навор мекунам, ҳамун навора дар ҷои ҳамин суханои ман бибин ки инам хеле одамои пасти бефаҳм бибинанд ва ай сухани худшон шарм кунанд камтар. Ва баъд як чизи дигара ман қайд карданем ки ҳозир ман метавонам ки ҳамин хеле комментарияҳоро умуман нахонам, лекин аз баске ки ман ин қадар кӯшиш заҳматҳо мекунам, мисол то як хабари нава ба мардуме ки намефаҳма, мардуме ки хабардор нест бирасонам, бар зами ин қадар заҳмату ин қадар барнома кардан бо ин хеле суханҳо меган, баъд аллакай дилмонда мешавад. Ба ҳамин хотир як марам ин комментариёро мехонам ва боз ҳамин хондагиҳоро ман доказат мекунам ки дар ҳақиқат мақсад ҳамин комментарияи худшон нодуруст аст. Ва баъзан нафаро боз бисёр менависанд ки шумо блогерҳо барои сум ҳамаи кора мекунед, барои просмотр ҳамаи кора мекунед. Ман дар чандин барномаҳом гуфтагием ки бале бародарои азиз, ман барои сум фоида дидан дар ҳамин ютуб мақсад кору фаъолият кардестам ва мақсад барнома кардестам, лекин бар заме ки ман фоидарам бибинам, мардум ай барномаҳои ман фоида дидестай. Ман дар канали худам ягон видеоҳои шоу ёки клоунски видеоҳо ёки ягон конкурс дигар чизҳо накардестам. Гуфти аму як комментария навистаги як аз дига ки блогерҳо ҳама соҳиби хонаву дару мошини шидагиянд, меган ошон шава, ҳамин касе аз ютуб кор кардесай ошон шава. Шумо да фарқш чи охи кияй куҷо кору мекуна, чӣ хеле мекуна? Ризқи ҳар як бандаро худованд метиҳад, ягон таити ризқ наметиҳад ягон кас. Ба ҳамин хотир камтарак пеш аз комментарие ки менависен фикр кунед, ба фикр ақидаи худтона баён кунед. Чи ҳақорат мекунед, чи дашном мекунед, чи гапи бад мегӯед, ҳамин қаша бидонед ки ба ин ҳақоратҳои шумо ман каналма маҳкам намекунам, кора бипартом, барое ки аз пушти ҳамин шумори одами паст як каси дигар мақсад дасткашӣ намекуна ай ӯ чизе ки манфиатша чандин ҳазор одамҳои дига дидестай. Узри зиёд бародарони азиз, ман иҷа ҳамаро дар назар надорам, бо гапи маро хато нафаҳмед. Ҳамун касое ки комментариҳои ноҷон менависанд ман ҳамонро дар назар доштам. Видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем, фикр ақидаи ҳар яки шуморо дар комментария интизорам ва дар канали Юрист TJ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.